Ака? Эй, ака! Эй! Расидем, намефурӯй ака, ина хона да расидем. О, акаҷон. Ганес пулша наметӣ? Пул чапте охи. Бо та мефурад бе пул биёян? Анам хе. Камаю хаймайли мешава. Хуш омадӣ акаҷон, хона. Номерора медонӣ, занг бизан. Тамом. Чизе чиз занг бизан, бо мебиё мебарам. Майли. Биё овуд мондак бесадам, а? Оҳ, мардак, бо маст омадӣ. Не, кор кардам, дан гирифтастам. Охи мардак, и як рӯзта ҳушёр меой? Ҳушёрам ку? И кани наскиёт? Наскиёт кани? Бе наски рафта будӣ? Ман наски доштам, дар такси монда шуд. Узбекистон. Алло, салом алейкум, ака. Я гӯш кун, ака, ам дури мошин табуков. Наски ман мондаги. Наски? Э, не, наски ту дар инҷо чӣ кор мекунам? Тоба кардам, девона, чи? Мега наски дар мошини. Э, ака, ягон наски нест дар ин мошини ман. Неста? Э, агар не бугу, мошина дыз зада. Касоне ки гузаштани границаи Москва Қазоқистонро танқисӣ мекашад, шумо метавонед ки ба номерҳои болои экран занг занед. Компанияи беҳтарин, компанияи Муҳиддин ба шумо кӯмак мерасонад. Худо ёру мададгори шумо. Ҳей, ҳей, дарахтонам омад дига. Чормағзашон 3 сола, 4 сола шудага дарахтон. Хо. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом. Сузи, я ҷуда бес охи гап занем охи яъне, я дақиқа безам инҷа. Гап зан. О, хеле бо. Духтари хушу, номтон чи ай? Чо мекунӣ? Э, духтари хушу, ай қошро райхтана? О, корро чи? Не ки рост, рост, кори ма чи охи, рост мегӣ. Духтари хушу, лаббай. Агар яке ин тима тира оғӯш бикунам, ту чӣ кор мекунӣ? Бобима файрод мекунам. Бобита? Духтари хушрӯ, агар яке маводо яке дастона биқал, чӣ кор мекунед? Чо мекунам? О, қарор нестам. Бобима файрод мекунам. Бобита? Духтари хушрӯ, агар яке маводо бебусам аз лабое оташи яке айлаво мачак кунам, шумо чӣ кор мекунед? Омад да ягон девонаям. О, бобима файрод мекунам. Бобита? Ҳа. Ҳамин ма ку нафаҳмидам. Чӣ ба ака ҳамсояра неву, чӣ ба ака аката неву, очата неву, отата неву, бобита файрод мекунӣ? О, барои кӣ? Бобима карай. Душанбе, Душанбе. Ака Душанбе мери? Биё ака, биё, торик шидеса мерем. Ду нафар, ду нафар. Ҳамин бишинем, ҳай мекунем? Ҳай мекунем, тамом ака. Аниқ охи, а? Аниқ, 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 аниқ ака, биши рафтем. Салом алейкум. Салом алейкум. Созе апа, назе созе ака. Мешинем мерем. Бишин ака, ду нафар мегирем, ду нафар. Ина шумо ду кас, ду каси дига мерем ака. Мерем, мерем ака, тамом, тамом. Бишин, бишин. Мерем, мерем, мерем. Бишин ака. Ба ҳазир бишине. Рост мерем Душанбе ака. Душанбе мери душанбе. Ду нафари дига душанбе. Ду нафар. Ду нафари дига. Ози акаҷон, ози, ами ду нафар ака мерем ака. Я лаҳза, я лаҳза. Ба худо безор кардам ҳамин. Ягон он кас ҳамин дунё дига пирӯз гавну мезана. Ҳамин ду кас бигирафтем, ду кас бигирафтем. Хайр омдем, шудем, ҳай рафтем охи, ҳам хе незана. Ҳамур бугу дер шида, и то одам мегира ҳай мекуна, мере ки бери торик шид. Душанбе мерем, душанбе. Бес ман бифурам, амира гав занам, ба худо безор кардам. Э ака, охи биё бирем охи безор кардӣ. Ду одам ту мешинем охи дер шид. Ду нафар мегирем мерем ака. Тамом пур шидина. Ду кас, ду кас, ду кас ака мегирем мерем. Тез ки хай. Душанбе аст, душанбе, ду нафар. О бачаи мошин пурчанг шуда. Душанбе аст, душанбе, душанбе, душанбе. О дер шид охи бери торик шид, кай ҳай мекунӣ? Тамом апаҷон. Ҳай пӯшинан ҳай мекунам мерем охи дер шид модар. Ду нафар апаҷон мегирем, ҳай мекунем мерем. Бахшишда апа, апа. Ду нафар, мерем тамом. Биё душанбе, душанбе, душанбе. Э бародар, хай дер шид охи, ҳамин як бора, ду бора хай биши рафтем охи. Мерем ака гуфтем, тамом ду нафар ака. Ака бахшишда ду нафар. Э ака гӯш кун, биё хумон мерем. Ӯ ду нафари гуфтагид хучон аяқиб меоянд. Ҳамун иншои гудака намесонди ба қитиш? Иншо, иншо. Ман ки навистам метонистам, туро намегуфтам ки худат бинавис. Мегиристи, менависти, худат ваъда кардӣ, гудака гуфтӣ ки ман мегам тайёр мекунам бачам. Сар қити хеси кори давлат мерам, кор дер шуда, ту хеси рафтӣ. Э ин ҳами рӯзи дуроз дар ин ҳами хона бекор шиштӣ. На кор мекунӣ, на бор мекунӣ. Ту на айуди худат биромада метавонӣ, на айуди ма биромада метавонӣ, на айуди ҳаму гудаке. Э и чӣ гупай? Ақлан як газета намегирӣ ки бихонӣ дар ҳамин дунё чӣ гупай. Ақлан барои шуурнокии сири худат чор ҳарф ёд намегирӣ. Э не, ака нахондем, муттаҳами шумо шудем. Э бия бас ку, ман ҳоли бирам. Салом алейкум бобиҷон. Ва алейкум вассалом. Биё бача. Сози боби хубӣ. Шукр, шукр. Бобиҷон, ягон китобе дорӣ ки барои шуурнокии одаму васеъ кардан? Ҳастам хеле китоб. Албатта, албатта бача. Яташте, я зур шате боби. Шад китоб ба кадоми лафзи дунё дар корета? Не, ҳами ай химонай тоҷик. Шад, шад. Яташте бобиҷон. Асосгузори адабиёти муосири тоҷик Садриддин Айнӣ. Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин боби. Ана бачам, ҳар як хонанда агар ай ҳамин китоб баъди хондан 1%, 1% илми ҳамиро сарфан барова, беҳад одамӣ бисовод мешавад. Шуурнокиш васеъ мешавад? Албатта бачам. Шид бобиҷон. Бихон бачам. Мехонам, тамом мекунам, мегардонам, меорам. Хонда кишиди даро биёр ки талабгари китоб бисёр аст. Нази бародар, сози тинҷӣ. Э, ту паланг биё. Бобиҷон, сози тинҷӣ, саломатия хуб аст? На, на. Боби, ман як китоб дар корай. Ман ҳозир. Китоби афсонаҳои халқи тоҷик? Не, вайри хондагиам. Вайри хондагиам. Ин як китоб ку, вай. Афсонаҳои халқи Венгрия. Не, не, ирам хондагиам, ирам хондагиам. Ин охи, ин як китоб ку охи, ин. Афсонаҳои кӯдакона. Э, не охи, ирам хондагиам. Ҳа? Ҳамаша хонда будӣ, дига чӣ монда? О, ина як китоб ку, ина вай. А! Мард ҳокими зан. Анам хеле китоб дорем. Чӣ хел номшо як бори дигам бугӯ? Мард ҳокими зан. Анам хеле китоб дорем. Э, не! Мо китобҳои фантастикӣ надорем. Сахт бихапёзи, ҳай мекунем, ҳама каса мерем, шаҳр мерем. Дилшод? Сахт бихап, а? Э, Дилшод, биё бир як кефир биёр бачам. Ала расидем, ала расидем, расидем. Чай бача? Барай магазин як кефир биёр. Кефир чай? Барам магазин да бугу мечанда як кефир биёр. Кефир бугу. Дачи биёр неки. Дачи биёрум. Ҳам ҳамаш да биёрум. Ҳа, бар я либоси ғавзтар ту пуш бабра. Ҳозир расидем. Шумо фурои? Ара инҷа қарорак бесё ҳозир ман кефир меёрум, як ҷо кефир мекунем, фаҳмидӣ? О че ёре нигоҳ ку. Ман либосом мепӯшум мерам. Ҳа да ака. Нисо ҷон гулаки ман гулаки ман. Вой Нисо ҷон. Гули сурху сафед мақбулаки ман. Нисо вой гулаки ман. Ассалому алайкум. Нисо. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Раҳмат шумо лаҳза тинҷе. Марҳамат. Марҳамат. Акаҷон шумо созе дига? Раҳмат шумо ҳам лаҳза тинҷе. Раҳмат ака. Мо созем ака. Марҳамат, марҳамат. Мебахши ака, шумо кефир надоре? Чӣ? Кефир ака. Ака шумо созе назен иҷа ҷои атриёте, ҷои духия, шампуна, зубной паста. Шумо магазини хӯрокворӣ поёнтар бирен. Ана уҷада кефир мефурӯшанд. Ма пулша медодум. Не, иҷа намефурӯшанд охи, ака. Мебахши ака. Майли, майли. Майли. Кефире? Ҳамиҷа ҷои кефире? Бугу ин ҷои атриёте, ҷои духи, пухи, ин ҷои хушбӯие. Дарахти гулу будум хорама ту кардӣ. Вой Нисо ҷон. Най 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 най. Ассалому алайкум ака. Ва алайкум ассалом. Марҳамат. Ака. Ина ака. Чико кунам ин пула? Ами гуфтам як кефир те ака. Э додар, намефаҳмӣ иҷа ҷои кефир пифир нест. Ҳо мағози поён дай. Як бори дига магар ҳамин магазин медроӣ, ай ду гӯшт гирифта дар ман мех кушо мекунам. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам ака. Бизан бираи. Тез. Майли ака. Чанд бор гуфтем ҷои атриётай? Ҷои шампун, зубной паста, духи. Вой Нисо ҷон, гули сурху сафед мақбулаки ман. Нисо вой гулаки ман. Акаҷон, Нисо. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ака, ами шумо мехча надоре? Мехча? Мехча, мех. Не, мехча надорем. Надоре? Не, не. Набошам. Як кефир те?